салом алейкум бародари азиз. Айни ҳол ба канали мо шумо, яъне канали Хайри Муоҷил. Аввалан канали шумо ҳай, баъд канали ман. Баъдане ки шумо ҳастем ки мо ҳастем. Бародари азиз, бародари ғариб, аввали пеши ҳама сар мекунем ки стоп мекунем, лайк мемонем, фикротон дар комментария менависем, баъдан хабари хуша гӯш мекунем. Бародари азиз, дар метро Ховарино, ин ҳай бародари ҳама кор кардистан. Дар метро Ховарино ҷои кор, стройка, ози шкатури холия. Шкатура буд мекунем ба шпакловка, краска, ҳамин хулоса, ҳамин дома, ҳамин домое ки дидестен, ҳамин дом намҷа ҳамаи кори дестен, ҳама ҳамин кори стройкада ай 2500 то 3000 устое ки мастере ки мақсад ҳама кора метонад 3000 ай устое мақсад нестай. Ана хулоса гап 2000 рублай, 2500 рублай. Ана бародари азиз, пешаки бо номегумтон ки документ сами главне илтимос бародари азиз, хоҳиш ҳаматон номерои хидмат илтимос хоҳиш мекунам ки просто беҳуда баҳуда занг наза, каси документ надори лучи хита ғамати марам ғамнате занг наза, як барои документ дор мақсад занг дана успет кна мақсад ҷои кори набардора метро Ховарино бародари азиз, ду остановкаи пеш ҳамҷа қарибака. Касе ки документ дори 100% официально афорид мекунад, як мода як бор аванс мегири, як бор дига ойлик мегири. Бародари азиз, якара дар метро Бабунский, метро Спортивный, чандин метрода мақсад ҳам хеле ҷои дора. Ма реклама кардагим, ҳама доволниян. Барои бародари азиз, ҳаракат мекунем ки ана дастгирӣ аввал фаромӯш накунем. Саме главни дастгирӣ касое ки документ дори марҳамат номерои хидмат занг бизанем, ҳамин адресамаш мепартонтон мехезен мебием бародари азиз. Барои ҳамин қамегум бародари азиз, ҳама каса пешен ҳама ина мехоҳед нами лайка меҷиқем ва фикротон дар комментария менависем. Бародари азиз, далси тамошо мекунем, дуруни стройка медром, ҳамаша сиёмка мекунам, тамошо мекунем бародари, ҳама чӣ хеле кор кардистан. Каси марҳамат на устой, марҳамат бародари азиз, кор. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Дастгирӣ фаромӯш намекунем. Аввалан канали шумо, баъд канали ман Хайри Муоҷил. Худованд ҳаматан нигаҳ боша. Рафтем, тамошо мекунем корро. Салому алейкум ба ҳаматон бародари азиз, дар метро Ховарино. Ховарино кара ҷои пояд адреса миёяд ҳамашон. Ин адреса ин кор кардиста. Ина мешарак дар пеш бирета. Маякошам муда мекунем. Асо мастер, ҳоли мастер мекунем. Ҳоли се этажа бародари азиз, се этажа ҷои шкатура. Касе ки устои ҳамин мастери конкретния, рӯзи пулиш 3000, а касе ки мақсад бигем как пособник кор мекунам, как шкатура, одамон 2000, да номерои документ мекунам, номеро занг мезанем, бо ҳамаша мефаҳмам. Ай метро это ду остановка, ман вақти ба автобус омадам, ду остановка мешавад. Маякро дести ҳаматон, касе ки маяк чи мекунам, ҳолишо мекунам шкатура чанд шкатура гладкий рӯж не. Шкатура нормали шумо ҳамаша бо мефаҳмам, дарси нигоҳ кунем, бо издадирам ва агерна бо нишон дадим, ҳамаша нишон дадим. Рафтем. Ана бародари азиз, ана ми шкатур намефаҳмаша, ина идора уҷи тамом кардана. Ко ҳама дар коран, ҳама кор кардистан. Ина хеле мақсад, ко ҳама ина кор кардистан, ҳама шкатур кардистан. Номере ки дар пояд мебинем, номерои хидмат илтимос ҳаматон бо як бора хоҳиш мекунам, илтимос бисёртар занг назанед, дар чӣ накунед, илтимос хоҳиш мекунам, номерои хидмат мемонам. И одами прорабе ки дар ҳамин ҷаҳай ана акай мақсад ҳар рӯз хатишем, ана барои илтимос кунем ки бием реклама кунем. Барои бародари азиз, ҳаматон хоҳиш, одамо ҳамаина кор кардистан, шкатур 3 этаж, ҳамҷида 3 этажи калонай. Бародари азиз, бисёртар рӯз мепешотам. Ана ин поён мушоина, поёни ҳам коттеҷе, поёна инҷа кор души рафтаест. Бародари азиз, номерои хидмат, номерои авиакасае ки мемонам, номерои хидмат занг мезанем, ҳамаша мефаҳмонам. Устобо мегум 3000 рӯзи кори, ана одамое ки ана бо боли мене мефаҳманд 2000. Ози оиди документ чи дар боз мепарсем, точни ҳамаша бо мегумтон. Ана бародари азиз, барои документ обязательно документ дар корай, обязательно документ регистрация патент барои официально да як моҳ метавонед як бор аванс бигирен, як бор ойлик бигирен. Масалан кора ҳами хеле навоза, ҳама кор кардиста дар ҷа, ҳама ба корборчина, ҳама корбор стройка чот гирафт. На шкатур инҷа нав рафтест, ина одамон шкатур кеста, ина ҳама шкатурро бародараш кор кестан. Ана барои бародари азиз, ҳаракат мекунем, илтимос хоҳиш, занг бисёри бад назанем. Ами битонем ватсап да бинависем, ман ҳамаша бо мефаҳмонам, то не ки документ обязательно
التماس کدامید که دکمنت داری زنگ بزنی ما دکمنت ما بکنم با چی کنم نه کسی دکمنت داری مرحمت برادری از به دکمنت قبول نمیکنم پیش کی میگم التماس وقتی مرا نگیرین وقتی خطون نگیرین التماس مثلا زنگ نزنید آدم دکمنت داری صد وایس میان افیسیال میگیرن مثلا کار میکنه ای 2500 تا 3000 مثلا کار کنه باز با ویدیو دالشن این کار میکنه همه کار تیجیدن همه وقتی کار برادری برای اون حرکت میکنیم نه کار گفته بودم که مایک نمیارم مایک میگن نه مایک کش نه کسی مایک موندم استوی مثلا کنکریت نیای نه روزی کاریشه تا 3000 کی میتونم بتن هم آوانس میتن هم الان نشد جای خوب همه چی از بود اولی ویدیو میگم همه چی برکم میفهمم اولی ویدیو برادری عزیز برای همین پابراتسکی کتاب برادرانه لایک ایمونه تا همه چی فکر داره در کامنتر می نویسیم ویدیو رو چند قایق میتونه پدلیسا میکنه پهان میکنه خداوند همه تا نگران باشه یا فراموش نکنه که این کانال ما و کانال شما نه برادر خیلی چیکستان نمیدونم او رو اونی میکنه چی میکنه که شما روسی استروی کردن نمیفهمم برای هم خود دستگیری فراموش نمیکنه خداوند Família nossa aqui? نه گیتی کلوبی رو نمیتونیم Causada metralhada. افراد اونجا میکنه Alguma abraçada está buscando, tá? Ruch, 10 anos. 10 anos. این دیگه کلوبی کار کردن میتونم تو قبل مهنت دیگه مهنت باور کنید Menina foi de garca.